салом ва эҳтироми бепоён ба бинандагони гиромии мухлисони футбол. Хуш омадед ба барномаи навбатии ҷоми ҷаҳон 2026 марҳабо. Барномаи имрӯзаамонро аз навгириҳои ҷоми ҷаҳон шурӯъ мекунем. Собиқ президенти Федератсияи футболи умумии ҷаҳонӣ Йозеф Блаттер бойкоти бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2026-ро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷонибдорӣ кард. ӯ рафтори президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ва маъмурияти ӯро дар сиёсати дохилии кишвараш ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ зери интиқод қарор дода норозигӣ баён намуд. Блаттер яке аз чеҳраҳои намоён дар футболи байналмилалӣ ба ҳисоб рафта номувофиқ будани Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҳамчун кишвари мизбони мусобиқа зери суол бурд. Пиет ҳуқуқшиноси швейтсарӣ ва коршиноси мубориз ба фасод қаблан кумитаи мустақили назорат бар ислоҳоти ФИФА-ро роҳбарӣ мекард. Блаттер аз соли 1998 то 2015 президенти ФИФА буд ва дар пасманзари таҳқиқоти марбут ба фасод аз мақом истеъфо дод. дар мусоҳиба Пиет гуфт: агар ҳамаи он чиро ки баррасӣ кардем ба ҳисоб гирем, барои мухлисон танҳо як маслиҳат мемонад: ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико наравед. дар ҳар сурат тамошои бозӣ аз телевизион беҳтар хоҳад буд ва ҳангоми расидан ба макони баргузорӣ мухлисон бояд донанд ки онҳо агар талаботи мақомотро қонеъ накунанд, фавран ба наздиктарин парвоз онҳоро ба хона мефиристанд. ана ҳамин тавр. Блаттер ҳамчунин суханони Пиетро истиқбол оварда илова кард: ба назари ман Марк Пиет ҳақ дорад вақте ки ин ҷоми ҷаҳонро зери суол мегузорад. дар мавзӯи ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон рафтан ё нарафтан ё яъне бойкот эълон кардан, футболбозони машҳури дунё низ андешаи худро баён медоранд. ними ҳимоятгари Бавария ва тими миллии Олмон Йозуа Кимих эҳтимоли бойкоти чемпионати ҷаҳонии 2026-ро дар пасманзари сиёсати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чунин шарҳ додааст. ӯ таъкид мекунад ки ният надорад дар баҳсҳои сиёсӣ иштирок кунад, зеро ба андешаи ӯ ин баҳсҳо самаранок нестанд. Кимих ҳамчунин зикр намуд ки бозигарон бояд дар баёни додгоҳҳои сиёсии худ эҳтиёткор бошанд. ман дигар намехоҳам дар баҳсҳои сиёсӣ иштирок кунам. мо дарк кардем ки вақте мо бозигарон аз худ фаъолона мавқеъҳои сиёсии худро баён мекунем, ин фоида намеорад. албатта то андозе мо низ барои баёни назари худ масъулият дорем. аммо ба назари ман дар Олмон ва дар иттиҳоди футболи Олмон мутахассисони дигаре ҳастанд ки ин масъаларо беҳтар мефаҳманд ва бояд дар ин бора изҳори назар кунанд. дар Тоҷикистон дар бораи ҷоми ҷаҳони соли 2026 чӣ андеша доранд? киро ғолиб мешуморанд ва ба кадом даста мухлисӣ мекунанд? ҳамкорам Ғолибшоҳ Мирзодода дар ин бора гузориш медиҳад. Да, Америка, Мексика, Канада. бале, дуруст аст. хуб, ҳамчун муддаи қаҳрамонӣ дар ин мусобиқа кадом дастаро мухлисӣ мекунед ва мехоҳед ки ҳамон даста комёб шавад? Португалия. хуб, барои чӣ маҳз Португалия? Барои ки дар он ҷо Криштиану Роналдо бозӣ мекунад. ҳамчун муддаи асосӣ дар ин чемпионат кадом мунтахаб аст? Мунтахаби Фаронса. чаро маҳз Фаронса? Барое ки Фаронса бисёр ҳам яъне хати ҳамлаи қавӣ дорад бо футболбозони ба мисли Мбаппе, Коломуани, Олисе ва ғайра дигар бозингаро. хуб, саломат бошед ва аслан худи шумо кадом дастаро мухлисӣ мекунед дар чемпионати ҷаҳони имсола? Фаронса. дар футбол шавқ ҳавас доред? Не, рости гап надорам. хуб, медонед ки имсол чемпионати ҷаҳон баргузор мешавад? Не, вообще футбол да шавқ ҳавас хуб, надорам. ҳатто намедонед дар кадом кишварҳо имсол Амуман аями хурдӣ шавқ ҳавас надорам. хуб, медонед ки имсол чемпионати ҷаҳон баргузор мешавад? Не. шумо таваҷҷӯҳ ба футбол доред? Бале. хуб, имсол медонед ки кадом мусобиқаи бисёр бонуфуз баргузор хоҳад шуд? Бале, бале. чӣ мусобиқа аст? Чемпионати ҷаҳон дар Амрико, Иёлоти Муттаҳида. хуб, боз кадом кишварҳо? Мексика ва Канада. хуб, саломат бошед. кадом даста ба фикри кадом мунтахаб аслан ба фикри шумо муддаи асосӣ барои қаҳрамонӣ дар ин мусобиқа аст? Ман ягона надорам, як се даста дорам ки фикр мекунам ғолиб мешаванд. инҳо мебошанд Фаронса, Испания ва Аргентина. футбол таваҷҷӯҳ доред? Не, вообще. умуман таваҷҷӯҳ надоред? намедонед ки имсол чемпионати ҷаҳон баргузор мешавад? таваҷҷӯҳ ба футбол ҳаст? Бале. имсол медонед ки кадом мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дар футбол доир мешавад? Имсол ҷоми ҷаҳон баргузор мешавад. хуб, дар кадом кишварҳо?
иш арӯси гап намедонам ака. ва шумо кӯмак мекунам амрико Аргентина, Франсия, Португалия. не мизбониро дар назар дорам. Мизбонии чемпионати ҷаҳон се кишвар аст: амрико, канада, Бразилия. мексика. Хуб, кадом даста ба фикри шумо дар ин чемпионати ҷаҳон баранда мешавад? бисёртар рози дастаи Бразилия. ҷоми ҷаҳони футбол баргузор мешавад. Таваҷҷӯҳ доред ба футбол? не. саломат бошед. баъди анҷоми ин назарсанҷиҳо албатта дидем баъзе аз он нафароне ки мо суолҳои худро ба онҳо додем ва тавонистанд ки дуруст ҷавоб диҳанд, аммо бархе аз дигарҳо бошад натавонистанд ки ба пуррагӣ ба суолҳои мо ҷавобҳои дурустро бидиҳанд ва фикр мекунам ки ҳамон ҳол ба чемпионати ҷаҳон вақт аст. барнома идома дорад, пайгири барнома бошед. президенти иттиҳоди федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ Ҷанни Инфантино дар форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар шаҳри Давоси Швейтсария арз намуд, ки ӯ нишондиҳандаҳои рекордиро дар чемпионати ҷаҳони соли 2026 ки бо иштироки 48 даста баргузор мегардад интизор аст. ба гуфти ӯ, агар бори аввал 48 даста бозӣ мекунад, пешбинӣ шудааст ки дар варзишгоҳҳо тақрибан 7 миллион тамошобин ҳузур хоҳад дошт, дар ҳоле ки тавассути телевизионҳо тақрибан 6 миллиард нафар дар саросари ҷаҳон ин бозиҳоро тамошо мекунанд. барои амрикоиҳо ин бозиҳо мисли бозии супербоул аст ва ба варзишгоҳҳо хоҳанд омад. мо марҳилаи аввали фурӯши билетҳоро 4 ҳафта пеш оғоз кардем ва зиёда аз 500 миллион дархост ворид шуд. дар тӯли қариб 100 соли таърихи чемпионати ҷаҳонии фифа дар маҷмӯъ тақрибан 50 миллион билет фурӯхта буд. аммо дар ин ҷо мо дар давоми 4 ҳафта дархостҳое гирифтем ки ба 100 соли таърихи чемпионатҳои ҷаҳон баробар аст. ин нишон медиҳад ки мардум мехоҳанд он ҷо бошанд, сафар кунанд ва якҷо футбол тамошо кунанд. ҷоми ҷаҳонии соли 2026 сафари худро дар доираи трофи тур ба як қатор кишварҳои ҷаҳон оғоз кард. 2 рӯз пештар ин ҷом ба Ӯзбекистон расид ва онро бо шукӯҳу шаҳомат истиқбол гирифтанд. ҷоми тиллоӣ ки вазни он беш аз 6 килограмм аст, бо ҳамроҳӣ ва роҳбаладии чемпиони ҷаҳонии соли 2006 Марко Матератси ба Ӯзбекистон омад. онро бо парвози чартерӣ аз шаҳри Алмато ба пойтахти Ӯзбекистон оварданд. сафари расмии ҷоми ҷаҳон 3 январ дар Арабистони Саудӣ оғоз ёфт. барнома 75 накуни саросари ҷаҳон аз ҷумла шаҳрҳои Аврупо ва Осиёро фаро мегирад. ин чорабинӣ то оғози ҷоми ҷаҳон ки 11 июн то нӯи Ӯзбекистон бори аввал дар таърихаш ба ҷоми ҷаҳонии соли 2026 рохат гирифт. ҷароҳат бардоштан то ҷоми ҷаҳон барои ҳар як бозигари дастаи мунтахаб фоҷиа аст. ҳимоятгари Вильяреал ва тими миллии Аргентина Хуан Маркос Фойт дар бозии даври 21 Ла Лигаи Испания муқобили Реали Мадрид ки бо натиҷаи 2-0 бо пирӯзӣ дар Фойт дар ҳамаи мусобиқаҳо дар 17 бозӣ дар ҳайати Вильяреал иштирок кардааст. дар ҳайати тими миллии Аргентина ӯ қаҳрамони ҷоми ҷаҳонии соли 2022, ғолиби финалиссима ва дорандаи медалҳои биринҷии ҷоми Амрико 2019 мебошад. бо ин сабаб футболбозро хатаре аз даст додани ҷоми ҷаҳон 2026 таҳдид мекунад. ними ҳимоятгари дастаи Аддуҳайл Марко Верати имкони аз нав ба ҳайати тими миллии Италия баргаштанро дорад. ба иттилои манбаъ, футболбози 33-сола аллакай сармураббии Сквадра Аззура Ҷеннаро Гаттузоро аз омодагии худ барои бозгашт ба дастаи миллӣ огоҳ кардааст. Верати ният дорад ба тими миллӣ дар бозиҳои плей-оффи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 кӯмак расонад. дар нимфинали плей-офф ки 26 март баргузор мешавад, Италия бо тими миллии Ирландияи Шимолӣ рӯбаро хоҳад шуд. дар сурати пирӯзии итолиёвиҳо онҳоро бозии ниҳоӣ бо ғолиби ҷуфти Уэльс, Босния ва Ҳерсеговина интизор аст. бори охир Верати моҳи марти соли 2023 дар ҳайати тими миллии Италия ба майдон омада буд. ӯ дар маҷмӯъ барои дастаи миллӣ 55 бозӣ анҷом додааст. ҳамлагари Монако ва тими миллии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Флориан Балагун пеш аз баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба футбол соли 2026 аз интизориҳояш чунин гуфтааст: вақте ки тақрибан 3 сол
пеш қарор қабул кардам ки ба 6 дараҷаи тими миллии Италия ва собиқ капитани Ювентус Алессандро Дел Пьеро андешаҳои худро дар бораи аҳамияти ба даст овардани бонуфузтарин ҷоми футбол барои як бозигарро баён кард. ғалаба дар ҷоми ҷаҳон ҳисси комилшавиро медиҳад. комилшавӣ ҳамчун бозингар ва ҳамчун инсон ки дар бораи чизе ҷуз тӯб фикр кунӣ. аммо бо гузашти вақт дарк менамоӣ ки ин роҳ хеле васеътар аст. касбӣ шудан ҳамзамон маъно ва ҳатто хислатҳои ту зери озмоӣ. дӯстони гиромӣ, имкон дорем ки баъди шунидани навигариҳо дар бораи ҷоми ҷаҳон ва эҳсосоти болои сар бардоштани ин ҷом ба гурӯҳҳои ҷоми ҷаҳон riорем. аввалан ба гурӯҳи А таваҷҷӯҳ мекунем. дар ин гурӯҳ Мексика, Африқои Ҷанубӣ, Кореяи Ҷанубӣ ва 26 март боз як даста аз Аврупо ба он ҳамроҳ хоҳанд шуд. дастаи мунтахаби Мексика ба ҳайси мизбони ин бозиҳо бе бозиҳои интихобӣ ба ҷоми ҷаҳонро хоҳад гирифт. мунтахаби миллии Мексика яке аз шинохтатарин ва пуртарихтарин тимҳои футболи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дастае ки на танҳо дар минтақаи конкакаф балки дар сатҳи ҷаҳонӣ низ ҳамеша ҳузури фаъол дорад. лақаби мунтахаб L3 рамзи се ранги парчами миллӣ сабз, сафед ва сурх аст. футболи Мексика тавре гуфтем таърихи беш аз 100 сола дорад ва мунтахаби миллӣ аз соли 1927 расман фаъолият мекунад. ин даста 17 маротиба дар марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳон иштирок намудааст ва яке аз тимҳои пурқувват ба ҳисоб меравад. пайваста ба ин мусобиқа роҳ меёбад. дар барномаи гузашта мо дар бораи варзишгоҳи афсонавии Ацтека навор пешкаш карда будем. он рамзи дастаи мунтахаби ин давлат ҳамчунин ҳаст. дар сатҳи минтақавӣ Мексика дастовардҳои намоён дорад. футболбозонаш 9 маротиба қаҳрамони ҷоми тиллоии конкакаф шуданд ва соли 1999 ҷоми конфедератсияро низ ба даст оварданд. дар олимпиадаи соли 2012 дар Лондон мунтахаби Мексика ба пирӯзӣ бар Бразилия расид ва медали тиллоии бозиҳои олимпиро соҳиб гардид. услуби бозии Мексика бо техникаи баланд, ҳаракати зуд ва ҳамла аз канорҳо нисбат ба дигар дастаҳо албатта ин фарқкунанда аст. ин даста бо бозии кушод ва ҷолиб дар саросари ҷаҳон мухлисонро ба худ ҷалб кардааст. дар таърихи мунтахаб номи бозигарони бузурге сабт шуданд ки ифтихори Мексика ҳастанд. Уго Санчес, Рафаэл Маркес, Куаутемок Бланко, Хавер Чичарито Эрнандес ва дарвозабони таҷрибадор Гилермо Очоа. сармураббии дастаи мунтахаби Мексика Хавьер Агире мебошад ки ба даста аз соли 2024 машқ медиҳад. ӯ дар клубҳои машҳур чун Атлетикои Мадрид, Малёрка, Леганес, Монтерей, мунтахаби Миср ва ғайраҳо машқ додааст. бо даста 23 бозӣ гузаронида 11 ғалаба, 7 мусовӣ ва 5 бохт дорад. мунтахаби Мексика 2 маротиба солҳои 70 ва солҳои 1986 то марҳилаи чорякниҳоӣ баромада буд. дар ин даста бозигарони зиёде ҳастанд ки дар Россия, Англия, Арабистони Саудӣ, Италия ва Дания бозӣ мекунанд. капитани даста Эдсон Алварес тарафи дастаи Вестхэм Юнайтеди Англияро ҳимоя мекунад. Сесар Монтес дар Локомотиви Москав, Хуан Васкес Ҷеноаи Италия, Луис Чавес Динамои Москав, Раул Хименес Фулхеми Англия, Ҳулиан Кинонес Алқодисии Арабистони Саудӣ. бозии ифтироии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 11 июн бо иштироки дастаи мунтахаби Мексика ва Африқои Ҷанубӣ дар варзишгоҳи Ацтекаи Мексика гузаронида мешавад. дар даври дуюм мизбонони ҷоми ҷаҳон бо дастаи Кореяи Ҷанубӣ ворди рақобат хоҳанд шуд. дар барномаи гузашта мо дар бораи варзишгоҳи Ацтека ки бозии ифтитиҳоии ҷоми ҷаҳонии 2026-ро ба оғӯши худ мегирад ба шумо наворҳоро пешкаш карда будем. оё медонед ки бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар кадом варзишгоҳ гузаронида мешавад? пас ба ин наворҳое ки ҳумоюн таҳия кардааст таваҷҷӯҳ кунед. MetLife Stadium варзишгоҳе ки финали ҷоми ҷаҳон дар он баргузор мешавад. ин варзишгоҳ дар шаҳри Ист Рестерфорди иёлоти Нью-Ҷерси ҳамаги чанд дақиқа дуртар аз Нью-Йорк ҷойгир аст. маҳз дар ҳамин ҷо 19 июли соли 2026 қаҳрамони нави ҷаҳон муайян хоҳад шуд. MetLife Stadium соли 2010 сохта шудааст ва яке аз бузургтарин ва гаронтарин варзишгоҳҳои сайёра ба ҳисоб меравад.
арзиши сохтмони он 1,6 миллиард доллар буда ғунҷоишаш 82500 нафар аст. Ин варзишгоҳ майдони хонагии ду дастаи Лигаи миллии футболи Амрико New York Giants ва New York Jets мебошад. дар ҷараёни чемпионати ҷаҳон FIFA варзишгоҳро расман бо номи New York New Jersey Stadium муаррифӣ хоҳад кард, мутобиқ ба сиёсати сарпарастии худ. ин қарор 4 феврали соли 2024 пас аз моҳҳо баҳсу арзёбӣ қабул гардид. гарчанде ки варзишгоҳҳои бузурге дар Лос-Анҷелес ва Даллас низ номзад буданд, Mass MetLife беҳтарин тавозунро байни ғунҷоиш, инфрасохтур, дастрасӣ ва нуфузи ҷаҳонӣ пешниҳод кард. наздикии он ба Нью-Йорк, яке аз шинохтатарин шаҳрҳои ҷаҳон, омили ҳалкунанда гардид. барои FIFA финал на танҳо бозӣ, балки рӯйдоди глобалии расонаӣ аст. чемпионати ҷаҳони 2026 бузургтарин дар таърих хоҳад шуд. 48 даста, 104 бозӣ ва 3 кишвари мизбон: Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада ва Мексика. бозиҳо дар 16 шаҳри бузург баргузор мешаванд, аз Мехико то Ванкувер, аз Майами то Сиэтл. дар худи MetLife Stadium 8 бозӣ баргузор мегардад, аз ҷумла бозиҳои гурӯҳӣ бо иштироки Бразилия, Фаронса, Олмон ва Англия, ҳамчунин бозиҳои плей-офф ва ниҳоят бозии 104-ум финали таърихӣ. ин варзишгоҳ таҷрибаи бузурги баргузории рӯйдодҳои ҷаҳониро дорад. соли 2014 Супербоул, соли 2016 финали Копа Америка ва соли 2025 финали чемпионати ҷаҳон миёни клубҳо. мас дар ҳамин ҷо Чили дар финали соли 2016 Аргентинаи Лионел Мессиро дар силсила зарбаҳои пеналти мағлуб кард. барои чемпионати ҷаҳон инфраструктураи нақлиётӣ низ такмил дода мешавад. қатораҳои махсус, хатҳои автобусӣ ва роҳҳои иловагӣ барои расонидани садҳо ҳазор мухлис омода мегарданд. ҷойгиршавии нишастгоҳҳо низ муваққатан тағйир дода мешаванд, то майдон ба талаботи FIFA пурра мутобиқ бошад. минтақаи Нью-Йорк, Нью-Ҷерси дорои таърихи бои футболист. ин ҷо бозиҳои чемпионати ҷаҳони соли 1994 аз ҷумла нимфинал баргузор шуда буданд. ҳамчунин минтақа маркази якчанд клуби MLS мебошад. MetLife Stadium танҳо варзишгоҳ нест. ин саҳнаест, ки дар он таърихи нави футболи ҷаҳон навишта хоҳад шуд. дӯстони гиромӣ, дуввумин барномаи ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо дар ҳамин ҷо ба поён мерасонем. мин баъд ҳар ҳафта дар ин рӯз ва вақту соат барномаи навбатии мо пешкаши шумо мегардад. албатта барои боз ҳам беҳтар шудани муҳтавои барнома фикру пешниҳоди шумо зарур аст ва дар ҳамкорӣ метавонем ин барномаро боз ҳам ҷолибу муҷаллову шавқовар гардонем. хайр то бозид, то барномаҳои ояндаи мо.